ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созаед финҷаен саломатиётон хубай, вақтотон хушай, настроенитон созай, зинда бошен. имрӯз бардруи азиз 15 майи соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомонӣ. ҳам қасеркоре ки шеринаре ҳами хишту гӯш намекинида. Ака гӯшка ки мада чирои кадагам ва чира имрӯз гап мезанам. Мошини Мерседес зайд шикастай, хонаҳои заминӣ ҳастай дар шаҳри Ваҳдат, хонаи заминӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе, квартира аз он ҳастай дар ноҳияи Ёвон, квартира аз он ҳастай дар шаҳри Ваҳдат, квартира аз он ҳастай дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина ва бардруи азиз ду квартираи арзони дигаи шаҳри Душанбе гарени нархошон арзонае. Қазиқи видео ҳамия ки хонаи заминияи 90 000 сомониш мега. Бардруи гарибон шумо метавонед ки хонаи заминира 754 000 рублда бихарен. ва дигар чизои арзон ҳам ҳастай бардруи азиз. Ай ҳамат хоҳиш мекунем барои пешравии мо чхеле ки лайкотон гарен истай. Ҳами адона лайки бепла бишқен касе дар канали мо меҳмонен. Форатон ки видеоҳои ма шумо дабрава подписаться кунен. Мерем акустуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, компания ки баха компания ки рӯзи хилаш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. Шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. Ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам бардруи азиз. Мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка постоянно ҳами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора занг мезанен сразу ответон мета. Бисёр инсони хубай бародар ай. Ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. Ай ҳама да компания арзон бардруи азиз 8000 рубл. Агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. Ине бародароро нигоҳ кунед чӣ хел рафтиан омадиян. Салому алейкум мардуми заҳматкаш Ӯзбекистон, Тоҷикистон, граница маҳкам мага ин ака гап зан чӣ хел гузашт кунам. 100% ай. Просто камтар очередь ай. Ӯзбек, тоҷик, киргиз, қазоқ ҳама ба очередь мегузаранд тамом. Салому алейкум. Ягон чиз хубай равачо. 26 ҳафтумай ӯзам 27 кароҷи ҳам сом будеси. Ака бардруи азиз, апашкоҳо бо диққат илтимос гӯш кунед. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи гравзавод, лавираи Калон, доми 6 этажа, духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 37 квадратни метрай. Ремонти квартира бардруи азиз замонавӣ ба дараҷаи олишай, фақат пула мети медрои зиндагӣ мекунӣ бардруи азиз. Масъалаи обу свич мега ҳастай, ҳуҷҷатҳои квартира 100% бардруи азиз. Квартире ки дидесен ба чиза чораш фурӯхта мешавад. Нархи квартира 330 000 сомонӣ. Ба пули русӣ 2 773 000 рубл мешидай. номерои телефони ака ҳастай, номерош кор мекунад. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Занг бизанен квартираи аз онаи шаҳри Душанбе бихарен. бадруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши магазини Ваҳдатда, доми 9 этажа, духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. ремонти квартира отличный, ремонти замонавӣ бардруи азиз. мақсад квартирара мегирӣ, ягон расход намекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. масъалаи обу свич мега ҳастай, ҳуҷҷатҳои квартира 100% будай. бардруи азизам, нархиш 290 000 сомонӣ. 290 000 сомон. ба пули русӣ 2 437 000 рубл мешидай. номерои телефонош ҳастай, ана занг бизанен квартираи арзонаи шаҳри Ваҳдат бихарен. пеши магазини Ваҳдатдай. бардруи азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи нав, деҳаи Элок, ана деҳаи Холмуродия меганша. 6 сотиқ заминай дархона кардагӣ бардруи азиз. ремонти дархона коробка мебошад. гирди ҳавлӣ маҳкам кардагӣ, обу свич мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳамсояҳо обу свич доранд. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ бардруи азиз 100% ай. бардруи азиз, нархиш 90 000 сомонӣ. 90 000 сомон суни азиз. ҳавлӣ дар шаҳри Ваҳдатай. ба пули русӣ 756 000 рубл мешидай. ба пули тоҷикӣ 90 000 сомон. номерои телефони ана соҳиби ҳавлӣ ҳастай, занг бизанед қатъиш маслиҳат кунед.
дӯстони азиз, агар шумо реклама дошта бошед замин, хона, квартира, мошин, метавонед ки дар ин рақамҳои дестем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидорора дар видеои навбатӣ, яъне ки дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. чизе ки барои фурӯш дошта бошед дар ҳамин рақамҳо роӣ кунед. ва дӯстони азиз, оз як реклама мешавад. Баъд аз реклама бо хона ва квартираҳои арзон гарани бисёре то охири видеоро тамошо кунед. ана бобиҷон, Лабай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати бахтиёру баҳромҷон ها дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку ها. аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, ها аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимо сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میومده. дӯстони азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. ҳака бо диққат гӯш кунед. Як мошинчаи арзона гап мезанам, баъд бо хонаву квартираҳо да мегзарем. бардури азиз, Mercedes Zaychkai соли баромадаш 1998 сол. 1998 солай. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекунад. объём мотораш ди объёмнияй, коробкаш механика. ҳуҷҷатҳошам маслиҳат мекунанд. як 8 моҳ ё 9 моҳи дигар танировка доштаи, балонош напанавай, хадавоиш тупвореай, кансанер, печкаш кор мекунад. дӯстони азиз, айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепаи пешина. нархи мошин 50 000 сомонӣ. ба пули русӣ 422 000 рубл мешавад. бардури азиз, ба сумми тоҷикӣ 50 000 сомониш мега, бо арзон мешавад. ва соҳиби мошин гуфтагие ки ягон опели созам боша, болои сум битен мешавад. бардури азиз, сумми нах қати 50 000 сомон арзон мекунад. мошини опел дошта бошен, болои сум битен, анами Mercedes Zaychka бихарен. беҳад мошинои зурайда. бардури азиз, мошини раисияй. мегири бардури азиз, мошина фақат мегарди. бардури азиз, квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши бозори Корвон, доми 14 этажа. духонага квартира дар 14 этаж қарор дорад. ремонти квартира бардури азиз, навай ремонти замонавӣ кардагиай. овсвич мега ҳастай, ҳуҷҷатҳо шартнома доштаи, пули техпаспорта супоридагиай. бардури азиз, квартира ба чиза чорааш фурӯхта мешавад. чизе ки дар навор мебинен ҳамаш меиста. нархи квартира 420 000 сомонӣ. 420 000 сомон. ба пули русӣ 3 529 000 рубл мешидай. номерои Тоҷикистонаш чӣ гап дора? номерои Россияш WhatsApp дора. бардури азиз, занг бизанен, квартира арзона аз шаҳри Душанбе бихарен. пешен бозори Корвон дай. дӯстони азиз, оз бо мисол видеошам роӣ кардагиай тамошо кунед. ана як бор дига маълумотша бардури азиз аз сар мегум. квартира дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши бозори Корвон, доми 14 этажа, духонага дар 14 этаж қарор дорад. 63 квадратни метрай. 420 000 сомонӣ. номерош аст бардури азиз, тамошо кунед. касе харидор бошен, занг бизанен. ана бигӯен ки номероро аз канали Сауду Теҷа гирифтам, ба шумо бо арзон мекунад. бадруи азиз, як хонаи беҳтарини дигара аз шаҳри Душанбе гап мезанем, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Аманала Болош. 5 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, 2 та подвали калонам дора, мисол барои ягон чӣ мондан.
ремонти хонаҳо миёнаи ову свич мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100%-аи ошхона баня ҳоҷатхона доштаи гирди хона маҳкам кардагӣ дарвозааш часпондагиай мактаби 179 наздикай бардуи азиз нархи хонаи фурӯшӣ 320 000 сомонӣ ба пули русӣ 2 682 000 рубл мешидаи ба пули тоҷикӣ 320 000 сомон бо касе харидор бошем бардуи азиз номерои телефонош ҳастаи занг бизанем бигӯем ки номерои канали сауду теҷа гирифтам ба шумо бо арзон мекунам. анак бардуи азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза як квартираи арзони дигаи шаҳри бохтар гап мезанем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар пешина қурғонтепа наздики телевизиони хатлон якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 40 квадратни метрай ремонт доштаи квартира соҳиби квартира маълумот додааст ки хона дар маркази шаҳри бохтар қарор дорад дар назди телевизиони хатлон бардуи азиз нархи квартира 250 000 сомон мега арзон мекуна ба пули русӣ 2 95 000 рубл мешидаи бисёри бардор гуфтабуданд ки квартираи ноҳияи ёвон бимонед марҳамат нагӯш кунед квартира десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон пушти мактаби лелин якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 36 квадратни метрай соҳиби квартира маълумот додааст ки ёвон 50 солагӣ пушти мактаби лелин доми 2 этажа квартира дар 1 этаж қарор дорад харидори аниқ боша мега занг бизана бо арзон мекунем бардуи азиз нархи квартира азиз 162 000 сомон мега 162 000 сомон ба пули русӣ 1 358 000 рубл мешидаи занг бизанед маслиҳат кунед. бардуи азиз комментарияи видеои пешинаро мехонам агар шумо ҳам комментария ҳам хеле бинависед ман дар видеои навбатӣ рекламатон мекунам хуб нависед ки салом алейкум ягон духонага коробка бошаи шаҳри душанбе то 200 000 сомона мехарам боша нависем бачаҳо ина бардуи азиз ана касе ки духонага ана коробка бошаи шаҳри душанбе дошта бошен ҳамин подписчики ма мехаридай то 200 000 сомона ҳамҷа агар номерош ҳами навис зури бад мешида мақсад ози ман реклама кардесам ягон кас медошт ҳами ана бародарда ё мисол ҳами касе боша бо зангш мезад хай бардуи азиз агар ҳам хеле нависен тагишда номеротона бинависен бо зури бад мешавада мехонем комментарияи нава хуб бардуи азиз дар видеои пешина бо як кас дига нависед ки салом алейкум ака ана ай шаҳри душанбе замини 1 сотиқа ё квартираи арзон дар кора мега ами шаҳри душанбе боша мехарам замин то 80 000 сомона хона то 160 000 сомона бардуи азиз касе ки дошта бошен анами подписчики мада бинависен дар аккаунташ ханам хеле бачаё чай бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза апашкоҳо ибад навори хонаҳо хай чӣ хел бидохи маҳқул шид нашид ку комментария да бинависен нархҳо чӣ хел бад нархҳо қимат бад арзон бад хай ана дар дасти ман нест ин нарх рости гапаму чанде ки меган ман ҳамро реклама мекунам суни аз агар шумо ҳам замин хона квартира дошта бошед метавонед ки дар ин рақамҳои десен дар WhatsApp рӯй кунед мо барои харидорора рекламаи зуруш мекунем бардуи азиз чизе ки барои фурӯш дошта бошед заминай хонаҳай квартирай ана чизе ки барои фурӯш бошада номерои мо ҳастай WhatsApp шуда бинависед бардуи азиз як хел бародаро омада занг мезананд мегӯянд ки ака як машиник пайдоштагӣ дар ҳамин YouTube ана мора занг мезананд мегӯяд ки ака мо мошинта мехарем ё хоната мехарем ё квартирата мехарем мада 1000 рубл ё 2000 рубл ё 3000 рубл парто вақте ки ана мо мепартоем мега мора саразу чорни мекунанд анам хеле бардуи азиз ҳам хеле машинико пайдоштагӣ дар YouTube ки вақте ки мисол ана мо реклама мекунем ё мисол ягон канали дигар реклама мекунад хона мошин квартира ҳам машиник занг мезада мегуфтад ки мо харидорем
мо да 1000 рубл ё 2000 3000 рубл парто мо раҳпилӣ мекунем, миёем ай пеш ҳамин 2-3000 рубле ки мо да партофтем мо ай пеш расчёт мекунем. барои ҳамбардои азиз ягон кас да бовар накунед, ягон кас да ягон сум, ягон рубл напартоед, то наёя хонатона набина, то наёя мошинтона набина, то наёя квартиратона набина, ягон кас да ягон рубл, ягон сомонӣ напартоед бардои азиз. вақте ки шумо мисол 1000 рубл ё 2000 рубл ё 3000 рубл ҳамо одам да ҳам машинек да мепартоед, сразу шуморо заблокировать мекунад бардои азиз. ҳозир ман овози ҳам машинека мемонам, бисёри бардоро моро муроҷиат мекунанд, мисол ҳами галасавои ҳами машинека мепартоянд, мегӯянд ки ҳами галасавоя дар ютуб рекламака ки ҳам хеле машинико пайдо шудаги бардои азиз. я то дар канали мане мисол кадом одаме ки ҳами ютуб да канал дора хонаҳои фурӯшӣ, мошинои фурӯшӣ реклама мекунад, ҳамвода занг мезадеда бардои азиз. фаҳмидена? мисол ман мошин реклама мекунам, мисол ман мошини хита реклама мекунам, то да я машинек занг мезанам, мега ки ака ма да 2000 рубл парто ма раҳпилӣ кунам, миём ай пеш мисол пули мошин та метам. вақте ки ту 2000 рубл мепартоиш, сразу тра заблокировать мекунад. ҳозир ман овози ҳам машинека мемонам бардои азиз. агар ягон кас мисол ҳам хеле занг зад, ҳами овоза шунавиден, сразу бардои азиз заблокировать кунем ки мисол 1000-2000 рубл 3000 рубл тона бо накана бигира. инам хеле да бардои азиз. дастгирии моро фаромӯш накунед, дар видео лайк кунед, видеоро поделиться кунед, то ҳама бардоро бубина. Dar картатон севни мазор дорен? Номерои картааш Сбербанка. Севни мазораш парто Елена Васильевна Эл меброяд. Баъд чекша ма дарои кун. бародарҷон, инҷа столовия мешуд, ман ки мегуфтам ки бародар бихе биё. Умед куниш ки адин хӯй мекунӣ. ҳабин худат агар маъқулат боша ина чӣ кун, набоша хай худат ки вай вайра жда дора. Пагас соати 14 готова мешавад. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.